салом алейкум, хуш омадед ба канали Рӯйгун. Ая бародарои азиз, айни ҳол ҳама вақт дар бораи автобус, самолёт, мошини сабукрав гап мезанем. имрӯз видеоеро ки чӣ хел шумо тамошо мекунед, бародаро, яъне беҳтарин, яъне пешкаши шумо беҳтарин возможността мекунем нафарое ки хоҳишманди гӯшти гӯспандед, яъне гӯспандое ки дар ҳолати беҳтарин нигоҳдорӣ карда мешаванд. яъне шумо метавонед заказ кунед, доставкаш бесплатно мешавад. Айнои ман тоза карданаш бесплатно мешавад. баъд фикр накунем ки яъне бародаро мо ягон чи мисол пинҳон ба ҷо мекунем. Нархиш 390 рублай, тоза карданаш доставкаш бесплатно. И чорвоеро ки шумо мебинем бародаро, ҳамаш зинда, свежи, тоза овардагиан. Шумо метавонед фақат заказ кунед, бихӯред. Нафарои ки раҳтон дурай, хиштон наметия ки биёен ай пеш вибрат кунед хитон. Видеовизов хай рақамои болои экранда занг мезанед. Мо худмо кадомеша ки нишон метаҳем, мегирем. яъне дар пештон дар борои трозу мемонем, килоша нишонтон метаҳем, сумша перевод мекунед, чекша мепартоен, доставкаш да ман ҷавоб мегӯм лично. тоза карданша ҳамаша сиёмка хай тоза мекунад, яъне шумо да мебаранд мерасонанд. вай дорум ки шумо да маъқул мешавад. ё айни ҳол 290 ки овардагиан нав ирора нигоҳ кардестем бародарон, нигоҳбониша нав кардестем, яъне ино бояд калон шаванд. аҳози ҷоеро нишон метавем ки уҷада яъне ай ҳама уже нигоҳ кардагиан, уже калон шудагиан, вақти хурданашон расидагиан, вора бояд бикшӣ, фақат жарид кунӣ бихӯрӣ. айни ҳол ҳозир ман шуморо нишон метавам. вано гуфта намона бародарои азиз, класси лайка дариқ надорен, барое ки иҷа бачаҳои тоҷик кор мекунанд, меҳнат мекунанд, меҳнати ҳалолай ва ай ҳама кори беҳтарин, кори чорводориай. ва нархи навошам чӣ хеле ки шумо да гуфтум, қимат нагуфтум. бародарои азиз, ҳозир айни ҳол тайёроша шумо да нишон метавем ки шумо метавонед заказ кунед ва ай ана ҳамиё, яъне мекишем, шумо да роӣ мекунем бародарои азиз. ай ана ҳамино, ино уже тайёранд, яъне иноро уже нигоҳбонӣ кардагиан, иноро вақти фурӯхтанашон расидагиай, фақат заказ мекунед, ай ана ино вибрат мекунед, киштанша, тоза карданша тоҷико мекунанд, худ шумо бачаҳои тоҷик корда омадагиан. яъне кадомеша ки шумо вибрат мекунед, доставкаша бепул мекунем, тоза карданша бесплатно мекунем. чӣ хеле ки шумо да маъқулай, ҳамон хел мебарем, шумо да мерасонем. боварӣ дорум ки шумо да маъқул ши, бетараф набоша бародарои азиз, класс лайка поделитсаро фуромӯш накунед ва зангои шуморо рақамои болои экранда интизорем. ин хитон ба чашми хитон шоҳидше ки меҳнати ҳалол чия, меҳнат мекунем, меҳнат шарафай. аяк кори беҳуда кардан, аяк роҳҳои бадал лучи хубтараш ки заказ мекунен, якҷоя шида як гӯспандака мебиёрандтон тоза, жарид мекунед, мезанед, кора меҳнат мекунед, хизмати падару модарро мекунед ва роҳи рост да сафар мекунед. ҳама вақт кӯшиш кунед ки падару модарро хафа накунед ва кори хуб кунед. дастгириро фаромӯш накунед бародарои азиз ва заказ кардана аётон набуроред. нафарое ки хоҳишмандед, метавонед занг бизанед, заказ кунед, рақамҳоро дар болои экран мемонам. любое время фарқ надорад, чи праздникай, чи маъракае дорен, метавонед заказ кунед. баъд дили пир метавонед биен хитон ай пеш вибрат кунед, метавонед мо худмон тоза мекунем, яъне доставка мебарем, мерасонем. фақат то райони 50 километра боша бародарои азиз, фақат то райони 50 километра Московская область, Москва доставка мекунем. боварӣ дорум ки видеои нав ҳама да маъқул мешавад. поделитсаро фаромӯш накунед, класс лайка дариқ надорен. то дидори оянда.